Дейл Корнеги ба ногузирӣ тан диҳед. Тарҷумаи Нозир Ёдгорӣ. Вақте бачаи хурд будам, рӯзе дар болохонаи кулбаи нимвайронӣ бозӣ мекардам ва ҳангоми фуромадан як поямро болои тиреза монда, сипас поён паридам. Он вақт дар ангушти ишоратии дасти чапам ангуштарӣ буд ва ҳангоми поён ҷаҳидан он дар мехи дар монду чиликам канда шуд. Ман бо доду фарёд омадам ва даҳшат афтодам, аммо вақте ки захмам шифо ёфт, дигар як сония ҳам аз он ба ташвиш намеафтодам. Акнун чӣ фоида? Ба ногузирӣ тан додам. ҳозир ҳатто дар як моҳу ду моҳ ҳам дигар ба хотирам намеояд, ки дар дасти чап ҳамагӣ 4 ангушт дорам. Чанд сол муқаддам ман ба одаме вохӯрдам, ки умуман панҷаи чапаш набуд. Пурсидам, ки оё аз ин азоб дорад? Як зарра ҳам ҷавоб доду, қариб ки ба хотирам намезанад. Ман зан надорам ва фақат вақте сӯзан гузарондан лозим меояд, инро ба ёдам меорам. Аҷоиб, мо чӣ тавр тез ба ҳар гуна ҳодисаи ҳаёт тан медиҳем. ба шарте маҷбур шавем чунин рафтор намоем. Тан медиҳем ва онро аз хотир мебарорем. Ман бисёр вақт катибаҳои вайронашудаҳои масҷиди асри 15 Амстердамро ба хотир меорам. Ин катибаҳо бо забони фламандӣ буда чунин маъно дорад: ин ҳамин тавр аст, наметавонад дигар хел шавад. Бале, дар ҷоддаи ҳаёт ба ҳодисаҳои ногуворе дучор меоем, ки онҳоро тағйир додан ҳеҷ мумкин нест. онҳо наметавонанд дигар хел бошанд. дар назди мо ду роҳ аст. мо ё онҳоро қабул карда тан медиҳем ва ё ба ногузирӣ муқобилат карда ба илтиҳоби асабҳо гирифтор мешавем ва як умр азоб мекашем. файласуфи машҳур Уильям Ҷеймс гуфтааст: розӣ шудан ба қабули он чӣ ки ҳаст ва розӣ шудан ба қабули он чӣ ки рӯй додааст, ин қадами аввалӣ мебошад. дар бобати пушти сар намудани ҳар бадбахтӣ, Элизабет Конли ба ин зимни таҷрибаи талхи ҳаёт боварӣ ҳосил кард. Чанде қалб аз ӯ мактубчаи зериро гирифтам. дар он рӯзҳое ки тамоми Америка талабаи қувваҳои мусаллаҳи моро дар Африкаи Шимолӣ ид мекард, навиштааст: ман аз вазорати дифоъ барқия гирифтам, ки ҷиянам беному нишон гум шудааст, ҷияни дӯстдоштанитаринам. як чанд рӯз баъд аз боз барқия гирифтам, ки акнун аз марги ӯ хабар медод. ба ғам мубтало шудам. ба назарам дунё чаппа шуд. ҳис кардам, ки зиндагӣ барои ман дигар маънию мазмуне надорад. завқи корамро гум, дӯстонамро фаромӯш кардам. тамоман беҳис ва хеле дилсанг шудам. барои чӣ кушта шудааст? пеши рӯяш тамоми дарҳои ҳаёт ҳоло ҷавон кушода буд. ба ин ҳеҷ кас тан додан намехост. ғаму ғусса он қадар зиёд буд, ки қарор додам корро бас карда аз одамон паноҳ бурда боқимондии ҳаётамро ба ашку ғам гузаронам. қарорам қатъӣ буд. вақти пеш аз корро бас кардан хостам мизи кориямро ба тартиб оварам. ногоҳ мактубе ба дастам афтод, ки онро кайҳо аз хотир бароварда будам. мактуб аз ҷиянам буд. ӯ ин мактубчаро якчанд сол пеш баъди вафоти модарам ба ман навишта буд. албатта мо ҳама аз ҳиҷрони ӯ маҳзун мешавем, гуфта мешуд дар мактуб, ва аз ҳама бештар ту. вале боварӣ дорам, ки ба ин тоб меорӣ. фалсафаи шахсият ба ту кӯмак мерасонад. ман он ҳақиқати зебо, ҳақиқӣ ва хиратмандонаро, ки ту таълим медодӣ, ҳеҷ аз хотир намебарорам. дар куҷое бошам, аз ту дур ё наздик, ҳеҷ гоҳ аз хотир намебарорам, ки ту мегуфтӣ ҳар як воқеаро, ки рӯй медиҳад, бо табассум ва мардона қабул намудан лозим аст. мактубро чанд бор гаштаву баргашта хондам. ба ман чунин намуд, ки соҳиби мактуб дар паҳлӯям истодасту мегӯяд: он чизеро, ки ту худ ба ман таълим медодӣ, чаро худат риоя намесозӣ? андӯҳатро пинҳон дор, биханд ва худатро эҳтиёт кун. ва боз ба кор часпидам. хашму норозогиамро фурӯ нишондам. гаштаву баргашта ба худ мефармудам: ин воқеа аллакай рӯй додааст ва ман акнун чизеро тағйир дода наметавонам, вале худро нигоҳ дошта метавонам ку. баъди ин худро пурра ба кор бахшидам. тамоми қувва ва маҳорати рӯҳонӣ ва ҷисмониамро сарфи меҳнат менамудам. ба аскарҳо
ба фарзандон ва хешу ақрабои киҳо мактубҳо менавиштам ва курсҳои шабона барои калонсолон дохил шудам. Мехостам кору машғулияти наву завқовартар ва дӯстони нав пайдо кунам. ҳатто баъзан боварии худам ҳам намеояд, вале ин аниқ аст ки ҳаётам пурра тағйир ёфт. бори гарони гузаштаро бебозгашт маро тарк карду сӯхтану гиристанҳоро бас кардам. ҳозир тавре ки ҷиянам орзу дошт, ҳар рӯз бо хурсандӣ зиндагӣ дорам. ҳамин тариқ бо зиндагӣ ошти шудам. акнун аз пешина дида болидарӯҳу хушҳолам. бале, Элизабет Конли фаҳмид ки дер ё зуд ба ногузорӣ тан додан лозим аст. ин ҳамин тавр аст, наметавонад дигар хел шавад. рости гап, ин сабақро аз худ кардан осон нест. ҳатто подшоҳон ҳам набояд инро аз хотир фаромӯш кунанд. Георгий 5 навиштаҷоти зеҳниро дар девори китобхонаи худ воқеъ дар қасри Букингем ҷой дода буд. ба ман омӯз ки чизи номумкинро талаб накунам ва аз гузаштаи бебозгашт маҳзун нагардам. ин андешаи амиқро Шопенгауэр низ ифшо намудааст. захираи даркории итоаткорӣ барои ба сафари ҳаёт баромадан аҳамияти аввалиндараҷа дорад. маълум ки як худи вазъият маро на хушбахт карда метавонад, на бадбахт. асосаш он аст ки мо ба он чӣ тавр муносибат мекунем. ҳиссиёти мо инро муайян месозад. ҳамаи мо ба шарте маҷбур шавем маҳорат дорем ки ба ҳар гуна бадбахтию фоҷиа ғолиб оем. мумкин ба мо ҳамин хел намояд ки аз уҳдааш намебарем, вале қувваҳои дохилии хеле пурзуре дорем ки агар онро истифода барем аз ҳама гуна ҳолати душвор раҳоямон месозад. мо ҳама нисбат ба оне ки ба назарамон менамояд хеле зӯртарем. марҳум буд Таркингтон, нависандаи маъруфи Америка, ҳама вақт мегуфт: ман ба ҳама душвориҳои ҳаёт тоқат меорам, ба ғайр аз нобиноӣ. нобиноӣ бадбахтии даҳшатноктарини дунёст. аммо ҳангоми синну соли Таркингтон аз 60 гузашта буд, як вақт ба қолини фарши хона нигариста гулҳои онро дар ҳаму барҳам дид. Таркингтон ба мутахассис муроҷиат намуд ва ҳақиқати даҳшатнокеро ошкор гардид. маълум шуд ки як чашми ӯ аллакай намебинад ва чашми дигараш низ дар арафаи аз кор баромадан буд. яъне ба вуқӯъ мепайваст он чӣ ки ӯ пеш аз ҳама аз он тарс дошт. хуш, Таркингтон ба ин даҳшатноктарин бадбахтӣ чӣ гуна муносибат кард? оё ӯ ба қароре омад ки ин интиҳои ҳаёташ аст? ҳаргиз не. худ ҳам аз ин ҳайрон монд ки баъди ин ҳазду шӯхӣ ӯро тарк намекард. доғҳои дарҳамбарҳам кашишаванда ӯро асабонӣ мекарданд. пеши чашмонаш шино намуда олими атрофро аз ӯ пинҳон месохтанд. вале вақте медид ки доғи аз ҳама бузург пеши чашмонашро мегирад, ӯ бо ҳазл овоз мебаровад: салом. салом, боз омадӣ эй мӯйсафед. аҷоиб, ба куҷо равонӣ дар ин субҳидами зебо? магар душворӣ метавонад дар чунин рӯҳро шиканад? албатта не. вақте торикии даҳшатнок пеши чашмони ӯро пӯшонид, Таркингтон мегуфт: ман фаҳмидам ки ба нобиноӣ тоб меорам, чунки одамӣ ба ҳама чиз қодир аст. агар тамоми 5 узви ҳиссамро ҳам аз даст медодам, албатта зиндагиам дар олами ботинии худ идома меёфт. ба умиди наҷоти биноӣ ба Таркингтон лозим омад ки дар тӯли 1 сол 12 амалиёти ҷарроҳиро аз сар гузаронад. мефаҳмид ки иҷрои ин кор ҳатмист. ин ягона илоҷи осон кардани дард ва худро хуб идора кардан аст. ӯ ҳолати алоҳидаро рад кард ва ба назди дигар беморони ба худаш монанд рафт. кӯшиш мекард рӯҳии дигаронро низ баланд бардорад. амалиёти нав ва ҷарроҳиро аз сар гузаронда, Таркингтон кӯшиш дошт худро бовар кунад ки кори ӯ омад кардааст. чӣ хел олиҷаноб, гуфтааст ӯ. чӣ хел олиҷаноб ки илми тиб имрӯз қодир аст аз чашм барид узви мураккабро ҷарроҳӣ менамад. ҳар одами муқаррарӣ агар нобиноӣ ва 12 амалиёти ҷарроҳиро аз сар мегузаронд, албатта ба илтиҳоби асаб гирифтор мешуд. вале Таркингтон гуфтааст: агар имкон ҳам мебуд, он чизеро ки аз сар гузаронданам, ҳаргиз ба воқеаи дигар иваз намекардам. маълум аст ки воқеа ба ӯ ба ногузорӣ тан доданро омӯхтааст. маълум шуд ки дар олам қувваи аз ӯ зӯртаре вуҷуд надоштааст.
تارکینگتون اون چیزی رو فهمید که جان میلتون کایها کشف کرده بود. یعنی بدبختی خود نابینایی نه، بلکه از عهده آن نبرآمدن است. بله، اگر ما هر قدر برآشفته شویم، مقابلت نشان دهیم، سختی کنیم، چیزی را که ناگزیر است تغییر داده نمیتوانیم، ولی خودمان تغییر مییابیم. خودمان را بای میدهیم. من این را سنجیدم و خوب میدانم. طول 12 ساله که در فرم کار کرده به گاو سر و کار داشتم، یگان بار ندیدم که حرارت ماده‌گاو جرسی از آن چراگاه از بیابی سوخته است یا که امروز برفی تر میبارد بلند شود. ماده‌گاو هیچگاه غم نمیخورد که بقعه و دیگر گناجین بیشتر دقت میدهد. حیوان محیط شبانه، طوفان و حتی گرسنگی را آرامانه میگذراند و از این را به التهاب عصب نه به زخم معده گرفتار نمیگردد و دیوانه هم نمیشود. شما فکر میکنید که من طرفدار تن دادن به تمام ناسازگاری های قسمتم؟ هیچگاه. این فتالیسم، تقدیر پرستی است. تا جایی که امکان دارد وضعیت به می شود. مبارزه بردن لازم است. ولی وقتی عقل سالم به ما میفهماند که چیزی به آن رو شده همان خیل بی‌تغییر میماند و هیچ ممکن نیست که دیگر شود، به خاطر حفظ تندرستیتان، حفظ عصبتان غم و غصه نخورید و از آن فاجعه نسازید. هنگام کار در بالای این کتاب من با آدمان خیلی معروف امریکا صحبت داشتم و این به من تأثیرات عمیقی گذاشت و آنها به ناگزاری تن میدهند و حیاتشان غیر چشم داشت خیلی آرامانه است. اگر آنها چنین مهارت نمی داشتند، شدت نوکی را که حیاتشان داراست برداشت نمی کردند. انا یک چند مثال مشخص: پنی صاحب فیرما و یک قطار مغازه های معروف تمام مملکت باری به من گفت اگر تمام پول هایم را تا آخرین سنت از دست دهم به تشویش و هیجان نمیآیم. آخر تشویش و هیجان به کار کمک نمیرساند. چیزی از دستم میآید میکنم، عاقبتش نتیجهش چی میشود فقط خود خداوند کریم میداند. هنری فورد هم به من تخمینا همین را گفت. وقتی دیگر وضعیت را اداره کرده نمیتوانم، امکانیت میدیم که آن خودش را اداره نماید. وقتی که کلر پرزیدنت کارپوراسی کرایسلر پرسیدم که خود را از تشویش و هیجان چگونه حفظ میکند، جواب داد وقتی به حالت دشوار گرفتار میشوم چیزی که از دستم میآید میکنم. دیدم که نشد، آن را از خاطر میبرم. از آینده هیچگاه به تشویش نمیآیم. آنقدر قواهای موجودند که حتما به آینده تاثیر میرسانند. هیچ کس آن را پیشکی فهمیده نمیتواند. پس چه لازم تشویش کشیدن؟ اگر کلر را فیلسوف نامیم شرم میداشت. البته او فقط یک بیزنسمن خوب بود، ولی عقیده های او به فلسفه اپیکتت که 12 اهرس مقدم تعلیم میداد که جانب خوشبختی یک راه است. در بابت چیزهایی که به اراده ما وابستگی ندارد تشویش نکشیدن موافق میاد. سارا برناری که همه او را سارا الهی می نامدند مهارت فوق‌العاده به ناگزیری تن دادن داشت. طول نیم عصر او در بهترین صحنه های دنیا نورافشانی میکرد. در 4 قطعه دنیا سارا را ملکه تئاتر میشمردند. دوست داشته ترین هنرمند در روی زمین بود. اما وقتی 71 ساله شد بازیگریش را از دست داده بود. دخترش پروفسور پاتسی از پاریس گفت که یک پایش را بریدن لازم است. هنگام اقیانوس اتلانتیک را شنا کردن باره برای سکان کشتی افتیده زخمش به تدریج به فلیبیت کوچید. از این رو عاقبت پای را بریدن لازم آمد. دکتر گمان داشت که از این خبر داد و فریاد سارا به فضا میخیزد، ولی خطا کرد. سارا مدت تقریبا 1 دقیقه سینچکارانه به چهره او نگریست و سپس آرامانه گفت در کار باشد، بریدن گیرید. قسمت همین خیل بود. وقتی سارا را به خانه جراحی میبردند و پسرش که در پهلویش میایستاد و میگریست خوشحالانه دست افشانده گفت نرو، من حاضر برمیگردم.
ва раҳорат то хонаи ҷарроҳӣ саҳнаеро аз спектакл бозӣ кардан гирифт. баъдтар касе аз ӯ пурсид ки оё ӯ инро барои худро рӯҳбаланд кардан иҷро намудааст. ҷавоб дод ки не, ман хостам духтуронро рӯҳбаланд созам. охир медонистам ки онҳо хеле дар ҳаяҷонанд. баъди ҷарроҳӣ сарра ба ҳунарнамоӣ пардохта боз 7 соли дигар ба мардум хизмат карду завқ бахшидааст. вақте мо ба ногузорӣ муборизаро баҳс мекунем, навиштааст Л.С. МакКормик дар маҷаллаи Reader's Digest, нерӯеро ки ҳаёти моро рангин месозад наҷот медиҳад. ягон фарди зинда он қадар эҳсосот ва нерӯеро ки ҳам бо ногузорӣ мубориза барад ва ҳаёти нав таҳия созад надорад. аз ду якеро интихоб кардан лозим меояд. шумо бояд ё дар зери барфи ногузории ҳаёт миён хам кунед ё муқобилиятро нишон дода шикаста шавед. инро ман бо ду чашми сар дар фирмамон дар Миссури мушоҳида кардам. як вақт 20 адад ниҳол шинондем. дар аввал онҳо хуб нашъунамо мекарданд. сипас ҳангоми барфреза ҳар навдаи онҳоро қабати ғафси ях печонида гирифт. ба ҷои он ки ин ниҳолҳо зери бори гарони барф хам хӯранд, фориғболона сар боло нигоҳ доштан хостанд ва оқибат тоб наоварданду ҳамаашон нобуд шуданд. онҳо ҳикмати дарахтони шимолиро доро набуданд. ман сархамии ҷангалҳои ҳамешасабзи Канадаро нағз дидам, вале боре ҳам ба дарахте во нахӯрдам ки бо вазни барф шикаста бошад. ин ҷангалҳои ҳамешасабз медонанд ки чӣ гуна хам шудан лозим ва чӣ тавр навда қатъ кардан дар кор. ба ногузорӣ чӣ гуна панд додан лозим аст.